дар доираи лоиҳаи МИЭЦ таҳияи барномаи магистри оид ба идоракунии соҳибкории саноатӣ барои кишварҳои дар даври гузариш, Донишгоҳи технологии Тоҷикистон бо шарикони лоиҳа аз кишварҳои Аврупо, Донишгоҳи Сантьяго де Компостелаи Испания ва як қатор шарикон аз Осиёи марказӣ аз қабили Донишгоҳи давлатии техникии шимолии Қазоқистон, Академияи илмҳои Туркманистон, Донишкадаи давлатии иқтисодиёт ва менеҷменти Туркманистон, Донишкадаи давлатии молиявии Туркманистон, Донишгоҳи иқтисодии Касботребсоюзи шаҳри Қарағандаи Қазоқистон, Парки технологии фановари Тоҷикистон ва дигар донишгоҳҳои кишварҳои хориҷ ҳамкориҳои зичро ба роҳ мондааст. Дар доираи ин ҳамкориҳо бо мақсади тақвият додани тавонмандии илмии мактабҳои олӣ дар самти соҳибкории саноатӣ барои кишварҳои Осиёи марказӣ тавассути таҳия ва амалигардонии барномаи магистрӣ байнисоҳавӣ ба роҳ мондани ҳамкориҳои устувор байни донишгоҳҳои ҳамшарик, як гурӯҳ аз намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, як гурӯҳ аз намояндагони муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар боло зикршуда ба Донишгоҳи технологии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар доираи эълон гардидани ҳадафи чорми стратегияи ҳукумати ҷумҳурӣ, яъне саноатикунонӣ бо суръати кишвар, дар мувофиқа бо вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин вазорати маориф ва илмии ҷумҳурии Тоҷикистон як конференсия байни шарикони лоиҳа баргузор гардида истодааст ва қайд намудан ба маврид аст ки шарикони лоиҳаи мазкур ки ба таҳияи барномаи магистрӣ оид ба идоракунии соҳибкории саноатӣ барои кишварҳои дар давраи гузариш қарор дошта амалӣ гардида истодааст. ҳадаф аз баргузории ин конференс пеш аз ҳама мубодилаи таҷриба бо назардошти яъне даъвати корфармоён ва инчунин ба инобат гирифтани талаботи онҳо нисбат ба он мутахассисоне ки имрӯз мо тайёр мекунем ба инобат гирифта шудааст. Мақсад аз доир намудани чунин як чорабинии сатҳи байналмилалӣ баррасӣ намудани роҳҳои такмил ва рушди ҳамкориҳо миёни мактабҳои олӣ бо корфармоён ва намояндагони корхонаҳои саноатӣ, инчунин таҳияи барномаи муштараки магистрӣ дар самти соҳибкории саноатӣ бо назардошти талаботҳои корфармоён ба бозори меҳнат мебошад. В рамках реализации данной образовательной программы соли равон дар доираи ҳамкориҳои муштарак мо ҳайати омӯзгорон ва магистрантони Донишгоҳи техникии Тоҷикистонро ба донишгоҳи худ даъват менамоем, то тавонанд дар доираи барномаи Академияи мобилӣ дар донишгоҳи мо таълим гиранд. ба назари ман чунин кор барои боз ҳам наздик шудани муносибатҳои донишгоҳҳои мо мусоидат менамояд. дар оянда мо умед дорем ки дар доираи лоиҳаҳои нави дигар ва иқдому ташаббусҳои миллӣ муносибатҳои мо боз ҳам қавитар мегарданд. қайд кардан ба маврид аст ки бо мақсади татбиқи алоқамандии илм бо истеҳсолот, инчунин омода намудани мутахассисони замони муосир бо назардошти талаботи корфармоён дар доираи лоиҳаи мазкур ба донишгоҳ як гурӯҳ соҳибкорони муваффақ ва намояндагони корхонаҳои соҳаҳои саноатии кишвар даъват гардида дар музокирот оид ба таҳияи барномаи муштараки таълимӣ иштироки фаъол намуданд.